Салом алейкум, бародаро. Умедворам ки вали ҳам касам надромадане ки все-таки салом алейкум. Оз ме аҷурӯӣ кунам. Баъд одамо дромадаам мегирам. Барса. Блин, ёфта наметонам. Салом алейкум, бародаро. Умедворам ки ҳама каса соқ саломате. Мардум ба ҷо эфир призесиям. Оз ма занятам прямо эфир кардистам. Кома. Овозам хушро омадеса, бародаро. Кубе бе абур ма бисанҷам ки овозам ма чӣ хел омадеса боша, што ма худно ором ҳис кунам. Яминот. Диди овозам ма безеб омадесиям барои ки даиҷа микрофон подключид нашида. Аз 1 дақиқа бисен саволотон нанависед, ман микрофонро соз кунам, баъд насиб боша чақ мекунем. Хуб ана кози бози чӣ хешда? Овоза чӣ хештиям? Хуб ана кози бози чӣ хешда? Овоза чӣ хештиям? Овоза все-таки безеб шуда. Оз 1 минут бесем, бародаро. Ман бояд ира пешакӣ соз мекардам, ба хати шумо алоқада мебаромадам. Лекин пешакӣ нашид. 1 минут бестем. Ман мира соз кунам ки дар ҷуни ма задагие. Микрофон. Сейчас. Намешахай. Нашидисте. Ладно. Амиха мегзарим, таваккалш ба Худо. Чизе чид бародаро. Мега чӣ ба ту мухлиси Барса футболкаи Интера пӯшидӣ? Барои ки футболкаи Интер мада махқуле бародар. Овозе тра мо буфаҳмем шид охи. Тамом. Бародаро болельщикои Барса хуш омадед. Рамазон ба ҳаматон муборак. Насиб боша Барселона победа ответен. Бародаро хуш омадед. Имрӯз мавзӯъ берун намебароем. Имрӯз мавзӯъи Лигаи Чемпионҳо, албатта ки бозиҳои имшаба. Бенфика бар зидди Барселона, Бавария бар зидди Байер ва ПСЖ бар зидди Ливерпул. Дар бораи ҳамин бозиҳо суҳбат мекунем имрӯз, бародаро. Ки шанс дора, ки чӣ хели шанс дора ва кадом дастаҳо фаворит ҳисобида мешаванд. Шумо метавонед саволотонро додан гиред. Ягон саволтон агар махқул шид хондан мегӯям, барои ки бисёр саволои бемаънӣ бисёртон метавонем, барои ҳамин вақтмо сарф намекунем. фаҳмидӣ? И бародар мега чӣ ба Тоқа фанати Барсара гуфтӣ хуш омадед. Ман наоборот сабшени ӯ бародарро хондум ки ҳамихели навис ман ӯро хондум сабшениша. Тамом. Ман худам ӯро айдани худам нагуфтам. Ба ҳамаи мухлисо, ба ҳамаи обуначиёни канали AMG футбол, яъни Муҳаммад Гаиров хуш омадед, бародаро. Ба дил нагирӣ. Моҳи Рамазонай, моҳи муборакия. Бе ҷангу ҷанҷол. Просто дар бораи футбол гап мезанем. Барои ҳамин ягон фикри беҳуда накунем. Бозиро айҷо тамошо кунем. Бозиро бародаро ай телеграм канали ма тамошо мекунем, ки телеграм канал дар ҳамин любой видео мабудро дар описание дар комментария мондагия. Эфири Интер намешава. Охир шумо ба ҷои эфири Интер промои эфири стрима интихоб кардед. Барои ҳамин стрим гузарондистам. Ина формаи Интер қатима гап задам бигирем. фаҳмидед? Ака дар бораи Интер як видео кун ака. Дар бораи Интер чӣ видео кунам, бародар? Насиб боша ин шаб бозӣ кунам бар зидди Фейнорд. Пага дар борааш видео мебароям бе ягон проблема, бе ягон мушкилӣ.
Ака чем фанати Барс, фанати Реал бисёранд да YouTube канал кушо. Охо бародаро, канали Реал TG да YouTube ҳастай. Будроин ҳамҷо видео мебуроя. Мо канали Барсара чиста барои мухлисои Барса, барои ки ҳамчо худ мухлиси Барселона мехоҳам ки чӣ дарде дора Барселона, ҳамон дарда ба дигар мухлисои Барселона расонам. Шумо ба дил наздик нагирем ки ма ихелухене ки барои шумо бародаро ма канали обшик шудагиам. Медонед дар оҷа суҳбат мекунам. Дар дил худ аста ма гап мезанам. Бе ягон тарафдорӣ. Ки кадом командаи проблема дора, ма проблемаша гап мезанам. Кадом безеб бозӣ кард, ма безеб гап мезанам. Кадом бозӣ хуб кард, бозӣ зурша гап мезанам. Барои ҳамин ма гуфти гапо пишти ҳамон каса намегирам. Салому алейкум, Акай Ғайров. Чӣ хел шумо созен хубен аз Барселона? Чӣ гапи трансфери тобистона? Бародаро, тобистона трансфериро мемонем. Ҳозир танҳо гап мезанем дар бораи бозии имшабаи Лигаи Чемпионон ки Барселона бар зидди Бенфика ки дар меҳмонӣ бозӣ мекунад. Медонем ки Бенфика дастаи каму беш нестай. Хати Барселона ҳама вақт зур бозӣ мекунад. Он вақте ки Дарвин дар ҳамин даста буд, бисёр вақт дар Лигаи Чемпионон Бенфика хати Барселона бозӣ мекунад. Чӣ хеле ки дар Реал Мадрид хати Манчестер Сити бисёр меғалта, ҳамин Бенфика хати Барселона бисёр меғалта. Барои ҳамин шанс дора, конечно. Ака ба худо як умр Реал Мадрида пас мезанед. Чиро ба худо? Ку мара як факт биёр ки ма дар киҷо Реал Мадрида пас задам. Як факт биёр. Тамом. Як факт биёр. Бародар мара кор мегире қати. Бародар охма худм я гуфти гапо як кор ёфтам. Ҳамон кора пеш бурдестам. Ҳамонро мегӯм ку бурдестам устоста. Чӣ мегаи ки расписания, баъд расписанияро дертарак мемонем. Гап дар бораи расписания се. Бародаро, биёен саволои ба маънӣ. Ихери не ки Реал ихе ту мухлиси и ту мухлиси. Саволе ки дар ҳақиқат саволи баақлӣ бошад. Агар савол надошта бошед, ана сар мекунем дар бораи бозӣ агани. Ман жда доштам ки саволо қати шумо ҳам суҳбат шаванд. Не ки шумо иш мега камтара ҳаёти худ гап зан. Байер Бавария фикри шумо оид ин бозӣ. Ана биён ана ин саволи беҳтарин. Дар бораи Байер Бавария суҳбат мекунем бародаро. Чӣ хеле ки медонем Бавария дар Бундеслига якум ҷо рафтасе ва Байер аз қафош рафтасе. Ва чӣ хеле ки медонем байни ҳамдигар бозӣ кардагиян. Байер аллакай намедонам ай вақти Хаби Алонсо сармураббии Байер шудагия дар Бавария ягон мартиба бои додагӣ неста. Ё ғалаба кардагия ё ин ки мусовӣ. Ва бозии охиронашон ки мусовӣ анҷом ёфт дар Бундеслига бахти Бавария хандид. Барои ки бародарот чӣ хеле бисёриён ки тамошо карда бошанд бозии Бавария Байера ва ман дар ин бора видеоам карда будам. Бавария бовар ки ранги андердог бозӣ кард. Ранге ки намедонам дастаи миёнаҳоли Бёрнли ай чемпионшипи Премер Лигаи Англия ё гуфти Премер Лигаи Англия мегӯям Англия. Барои ҳамин ин бозида Байера нодида намегирем. Чӣ хеле ки медонем хай Байер дар Лигаи Чемпионон о қадар бисёр бозӣ кардагӣ нест ва Бавария дар инҷа гуфти гапо опыт дора дар Лигаи Чемпионон. Лекин ман боварӣ дорам ки Байер дар ин бозӣ боӣ наметиҳад. Нигоҳ накарда ба ӯ ки Бавария дар майдони худаш бозӣ мекунад. ҳамин бародаро. Бозӣ зур мегзара. Мумкин бозӣ сергол бигзара, не ки ман боварӣ надорам ки Байер бой бида. Барои ки Байери Хаби Алонсо бар зидди Бавария хеле хуб бозӣ мекунад. Хеле хуб. Акаҷон Ливерпул шанси хуб дора барои чемпионӣ. Барселона бозии хуб мекунад, аммо Реал характери чемпионӣ дора. Камтарак фикри шумо назари се даста. Бародаро ина гап мезанем. Биё дар бораи ҳамин дастое ки ҳамиша бозӣ мекунад дар бораи ҳамо гап занем. Масалан Ливерпул оз меге, хай дар бораи Барселона дертарак бо гап мезанем. Масалан оз Ливерпул гуфтешин шумо бародаро бо ПСЖ бозӣ мекунад ва Ливерпул дар меҳмонӣ бозӣ мекунад. Ира ба хотир дорем ва ПСЖ дар майдони худаш вақтҳои охир хеле беҳтар бозӣ мекунад, ҳам дар Лигаи 1, ҳам дар Лигаи Чемпионон. Аввало ПСЖ сентябр, октябр, ноябр, декабр хуб бозӣ мекард. Январ, феврал баъд ин трансфери зимистона феврал мад уже дальше дар Лигаи Чемпионон ба пасравӣ рушд мекард. Фаҳмидӣ, ба пасравӣ мерафт аллакай. Лекин ин мавсим гуфти гапо Луис Энрике командара дигаhi мотиватсия додагия ва ман боварӣ дорам ки ПСЖ дар ин рақобате ки ҳамиша мегзара ғолиб меояд бар зидди Ливерпул.
من باوری دارم. ما خیلی باوری اگر گپ من ایتاب را ایشا بازی را تماشا میکنیم میبینیم. لیکن فاوریت ما در این بازی بین پی اس جی و لیورپول، البته که پی اس جی نگاه کرده با اون که لیورپول در پرمیر لیگ انگلیس بازور بازیش میبره، بازیایی که برزی دستایی که نرمالی باز میکنن او رو ما در فکر دارم. پی اس جی باشه کدومی در پیش روش است، تیتو پورا کرده رفته است. تیتو پورا کرده رفته است. خیلی درباره پی اس جی گپ زدیم. اکا میگن دیماریا بازی نمیکنه، راسته؟ هو بله، دیماریا از جراحت برداشتگی بازی نمیکنه برادر. برای همین به دیماریا این روز بازی میگذره، ممکن در بازی جوابی الان احساس شود. چی با تلگرام در آمدن نمیشه؟ میشه چی با نمیشه برادر؟ سلکه دا میدروی، حالا تلگرام میدروی، تمام یکم پرابلمش نیست. برادر حیدرعلی اس دونات روی کرد، حضور آمد برای دونات و حضور آمد برای دستگیری. آخه چمپیونات پی اس جی رنگ کماندای مسیان. آخه چمپیونات خیلی هم باشه، همه باشه. اینا مثلا دین بازی لیل برزیدی کی را دیدیم باروسیا دورتموند که باروسیا دورتموند در یکم تایم خوب بازی کرده که در دیم تایم لیل دیدیم که چیکارش کرد. برای همین میگن که با چمپیونات فرانسه بزیبای نه کلی خطا میکنه. چمپیونات فرانسه سخته. با دستای فرانسه عربی در لیگ چمپیونان، در لیگ اروپا و در لیگ کنفرانس چه بازی میکنن بازی دیگر چمپیونات. برای همین پیش خود به اومدن هر گام نزنیم باردارو. اگر خیلی بگیم همین چمپیونات بوندسلیگا فقط بگیم که چمپیونات باواریا اکنون با پیداشید بایر کی با خودش رقابت میکنه. همین خیلی با گفتی گپو ایسال با همین پرابلماتیش نی قدر پرابلم داره، مشکلی داره باواریا. ای بایر خیلی خوب پیش صفای و ممکن کمپانی چمپیون کنه باواریا. برای همین همه لیگ را گفتی گپو لیگ را به نظر گرفتن در کره. فهمیدین؟ даже لیگ شاتلندی که دیدین سلتیک برو اومده بود، سلتیک برزیدی باواریا برزیدی دیگر دستو چه خیلی بازی کرد. دستایی که در لیگ چمپیون در وقت گروپاوی یا که برزیدی باواریا اخیران که باواریا با پلی اوف رو یافت با یک فینال. بچه‌ای دستایی هستن که همه طرفه سختن و میخوان که خودشون در عرصه بین المللی اروپا خودشون نشون بدن. اکا اگر بازی بارسا چی میشه؟ просто обычный шотгер ответ. بازی بارسا победа برادر. اینجا دیگه چی گفتن نمیشه دیگه. بارسلونا باید غلبه به دست بیاره. نه که بنفیکا در میدان خودش چه خیلی سخته موشه، نه که در حیاتش مشکلی داره. بارسلونا چه خیلی میدونیم در حیاتش مشکلی نداره. برای همین بارسلونا باید غلبه کنه. السلام علیکم اکای محمد، با فکر در فینال لیگ چمپیون ها کی میبره؟ اگر دو سیتکر را حساب کنیم برادرها کی شانس بسیار داره و کی در حالت خوبه. ما نمیدونیم چی گپ میشه، برای که اینا بازی که در گروهی لیگ چمپیون ها گذشت، اینا مثلا لیورپول با ریال بازی کرد. چه خیلی میدونیم لیورپول گنده در حالت خوب قرار داره همون وقتی که قطعی ریال بازی کرد و ریال در پایانی برای که وقت نام مباپه فرمش گرفته بود و دیگر بازیگرایی هم نبودن. لیورپول 2-0 برید. انا کس در اون سیتکه که ریال هست اون طرف لیورپول هم هست. این دفعه که لیورپول با ریال که غلطید خیلی خطا فکر کنه. چخل دینا ریال مادرید برزید اتلتیکو مادرید بازی کرد که اتلتیکو مادرید چیزی تاکتیکی حملوی نداره با مانند لیورپول. برای همین گفتگی ما وری ارسنال برزید پی اس وی ما باری ندارم که ریال ممکن ببره ارسنال، نه که همینجا هم نام داره 60-40%. برای که ارسنال کمانده حملوی وازداشتش ایش نمیبریم که سالیبا و با گیمارایلش در همونجا بازی میکنن. قیم غلطه و دیدیم که ریال مادرید اینا وینیسیوس بازی نشون نداد. مباپه вообще گم بودن. اگر با هوشون نگاه کنی میبینی چون که چه خیلی بازی کردن و مخلصایی که دینا در کانال ما پرومو افیر ریال مادرید تماشا کردن دیدن که کی در حیات ریال زور بازی کرد. خیلی والوردی همه وقت چه خیلی گفتم ای بغرضی همون رو اگر در کورتا گفتی گپو تراوما بگیره در همون در ورتا همون نمیشه بهتر بازی میکنن. لیکن برادر برایم دیاز بدوشی چه خیلی که هست در
Реал Мадрид ки бозингарои ҳаста ки медоронашон мегуфта боша ки охирон бозишона беҳтарин бозишона нишон медиҳад. Браҳим Диас, Хай Родриго ҳамавақт дар ҳолати топ. Ҳамин ду бозингар бозии Реала ҳал карданд, барое ки хичон бозии тактикавӣ набуд. Анчелоти ягон бозии пешованд набуд ки тактикашон гуфти гапо кор куна, ягон ба ҳамун тактика гол зад. Не, бозии инфиродии бозингаро буданд футболбозии, масалан Браҳим Диас ки дриблинги беҳтарин кард гол зад ва Родриго низ аз тарафи рост дриблинг кард гол зад. Ягон тактикае ки Анчелоти мондагӣ ҳамун тактика иҷро шудагӣ нест. Ва Мбаппе ва дигар ва центри майдонам гуфти гапо Белингем қатъи себалус нест, мушкилӣ эҷод мекунад. Лекин баъде ки чихеле ки гуфтум, ана баъде ки Модрича дур овардан, бародаро пешаи Модрич идоракунии тӯпи Реал Мадрид ба фикрам 52 ё ки 54% буд. вақт уже 2-1 биридеста буд Реал Мадрид. Баъде ки Модрича дур овардан, Модрича чӣ хеле медонем бозиро ором мекунад. Уже идоракунии Реал Мадрид ба 70% хист. Ана хеле бозингарои ҳастанд ки ана идора мекунанд бозиро ва намемонанд ки Атлетико Мадрид ё дигар дастое ки боида дестанд ҳамла кунанд. Барои чӣ гуфтанем, Ливерпул фаворите агар қатъи Реал Мадрид биғалта дар сетка. Шумо дар бораи ки меғалта дар финал ма дар он бора гап зазем, вале дар параи сетка ҳам гап мезанем ки дар он параи сетка гуфти гапо Бавария, Байер, Интер, Фейнор ва Бенфика қатъи ки қарор дорад, Барселона. Чӣ гуфтанем? қатъи Арсенал Реал Мадрид корш мушкил мешавад. қатъи Ливерпул агар бигзара Арсеналро, қатъи Ливерпул ҳам корша мушкил. Нигоҳ накарда ба он ки ПСЖ меғалта қатъиш ё ки Ливерпул меғалта. Не ки ма боварӣ дорам ки ай ҳами ду тарафе ки ПСЖ ву ана ки шидеста Ливерпул, фикр мекунам ки ПСЖ мебурояд. фикри ман ҳамин намедонам, дили ман хеле гуфтеста ки ПСЖ ин мавсим то финала меравад. Акшумора намедонам, барои ки бозиёш агар ба бозӣ нигоҳ кунем, да, ба бозӣ нигоҳ кунем, обши гап занем, чӣ гуна дастҳо бозӣ мекунанд. Не, Истиқлол исол дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ намекунанд. Дар Лигаи Чемпионҳои сеюм бозӣ мекунанд ки дар ҳеҷ дар кор нест. Акай ман бозии Интер қатъи Фейнор прямой эфир сар бутӣ. Хай биёзи кантар чақчақ кирем ба прямой эфир сар бутум охи. Меган ки ака агар Барса қатъи Бавария, охи Баварияро аллакай Барселона бурид. Ҳамин хияста аллакай Баварияро бурид ва агар боди ин бора биғалта Баварияро мебарад, барои ки Бавария тамоман ба худаш монанд нест. Бозингаро тамоман сатҳи пешинашон нишон наметиҳанд. Барои ҳамин Барселона фаворите бародаро. Бо чӣ хеле ки гуфтанем ки то вақта худо медонад чӣ гап мешавад ки травма мегирад ва бозии кадом дастҳо сатҳи поён меравад. Не ки агар ҳозир бигирем Барселона бар зидди Бавария агар биғалтанд, Барселона фаворите. Яка ПСЖ соф хлора задагиай. ба Баварӣ гап назан. Хайн ҳамишав гап мезанем охи. Ҳамишав мебинем ПСЖ бар зидди Ливерпул чӣ хел бозӣ мекунад. Мумкин ман хато кунам, не ки фикри ман ҳамиай. Барои чи Реал заминро дери бад мекунад ё ки Анчелоти пиршида чӣ фикр дорӣ? Ана нашуд заминҳо ман ҳар дафъа дар видео дар бораи ҳамин Анчелоти дар бораи заминҳо гап мезанам. Ҳамин рӯзам дар бораи заминҳо гап занам. Анчелоти ҳам хеле тренер аст ки ба ҷавонон тамоман боварӣ надорад. Ба ҷавонон тамоман боварӣ надорад бародаро. Барои ҳамин мехоҳад ки одамои бозӣ кунанд дар ҳаяташ ки аллакай уже опит доранд, опити бозӣ кардагӣ доранд. Барои ҳамин на Эндрика медорад. Арда Гулер уже шиштама уже гуфти гапо омӯхта шуда вақти ки дар майдон мебаронад хича гул мекунад. Бо киай? Дига ҳеҷ кам нест, ки мондагия дига ҷавоно. Ана ҳамон Эндрик буд, бояд дар 70 уже дақиқа медовардаш, барои ки Мбаппе тамоман бозиш пеш намерад. Анчелоти ҳам хеле тренере бародар. Даже Асенсио ки соз буд, медид ки нормали бозӣ мекунад дар ҳимоя, ҳамон вақтам Тучамениро дар защита мемонд. Баъд дидан ки уже кору бороди то рафт, дидан ки Тучамени дар ҳимоя уже безе бозӣ мекунад. Дига гирифт бо ҳамон хелон Тучамениро дар миёнаи майдон мегузорад дар ҳимоятгар. Лекин Аудам Модричи пир созтар бозӣ мекунад. Ака ба фикри шумо дар Лигаи Европа Манчестер Юнайтед чемпион шуда метавонад? Не, конечно, Манчестер Юнайтед ба ин бозиш оли намедонам то якчорфинала меравад ё ки намеравад.
чида нависта намешава ака барои чи хел нависта намешава мешава нависта ака ба ки то финала мерава ай ҳарди тарафи сетка ай тарафи сетка гуфтестам ку охи ира лигаи чемпионо меган чӣ хеле ки гуфтум ку опта нишон дод ку я партия нишон дод ливерпул бо барселона меғалта тарафи дигар нишон дод ки реал мадрид бо барселона меғалта компютеро нишон дод фаҳмидӣ зейни сунъӣ нишон дод ки реал мадрид бо барселона меғалта ва реал мадрид қаҳрамони лигаи чемпионо мешава компютери опта нишон дод ки ливерпул бо барселона меғалта не ки нагуфта ки ки чемпион мешава чида чатис макина истанам шака барои чи бародар 10 бор я савол аматен ай тараф сеткак барсара гап задум ку охи интер осона как фейнорд намегзара барои ки интер сахтара нигоҳ накарда бо ки фейнорд милан хай милан худаш дар проблема ҳутидаги айганда мушкили бисёр дора дар серия а мушкилиш бисёр ай барои ми интер бе ягон мушкили фейнорда мегзара ва меғалта бо фикр мекунем ки бо бавария меғалта барои ки все-таки опити бавария дар лигаи чемпионо зиёдтар ай ана бавария ки ғалтар ҳами дастае ки бар зидди барселона ноқулай ай неприятни ай ҳами интер ай ҳамдистем ҳами барселона бо дастае ки камтар зашташ сахт боша ва заштара хушуқати центр биғалта ва прессингуиши боша камтар мушкилӣ меғалта фаҳмидӣ барои ҳами дигар кушода наметавона ва дигар гол зада наметавона барои ҳами агар интер бубурояд байни бавария ва интер бизана баварияро бо барселона бубурояд фикр мекунем ки барселона рақим меғалта хати интер лекин все-таки барселона уже нияташ ҳамин биромадан ай барселона бо мумкин ман намедонам мумкин барселона бо ё ливерпул ё ки бо псж ё ки бо реал бозӣ кунад не ки мегӯм ки лигаи чемпионо мегӯям ки мебинӣ ки арсенал аллаке дар финал бозӣ кардистай ин бозӣ лигаи чемпионо ҳеч ка гуфта наметавона пешгӯӣ конечно ма гуфтестам ку ҳеч ка гуфта наметавона пешгӯӣ мо гуфти гапо ҳамин хелае акай муҳаммад айдеваштич салом пешравӣ мехоҳам ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон обод бошед ливерпул бозии барса ҳамиша қатъи бенфика мебинем ки тайёр ай барои буромадани якчорфиналиё ки не ака нашуд ки арсенал бугӯ ягон шанси чемпионшавӣ дорад охи чӣ хел он арсенал нашуд шохи арсенал ганда проблема бисёр дорад дар ҳамла хай чӣ хеле ки дем псв дар видео гуфтум ку псв моментош дар якумтам истифода накард ва чанд голе ки задан ҳамаш хатогӣ буд беҳад хатогӣ ҳасте дастое ки хеле хатогӣ намекунад ҳасте ки зашташ ба қувватай тактика бар зидди арсенал зур мехапанд чӣ хеле ки гуфтум дар видео арсенал дар премер лигаи англия мушкилӣ дорад не ки дар лигаи чемпионо озоданон бозӣ кардистай барои ҳамин кӣ медонад ҳеч ка намедонад агар арсенал бо атлетико мадрид биғалта ё ки реал мадрид биғалта ина ба гуфти шумо шанс дорад ина арсенале ки ҳозир бозӣ мекунад дар кадом ҳолате ва бар зидди ё атлетико мадрид ё бар зидди реал мадрид биғалта ина ба фикри шумо шанс дорад бозӣ чӣ хел мегзарад инҷо шумо инҷо гуфтестед инҷо бозӣ рафтестай фейнор хати интер фейнор дар майдони худаш бозӣ кардестай статистика 60 ба 38 ҳамон дар поворотон интер мезанад пайдомо акар реал то финала мерава ба гуфти шумо агар ҳамин бозие ки бар зидди атлетико мадрид нишон дода ку не намерава ина хито мухлисои реал ай ҳамин бозии динагӣ розӣ будем ина шумо бозиро бо ма тамошо кардем розӣ будем ай ҳамин бозие ки дина ситораҳои даста кард винисиус қати мбаппе ва
من نمیدونم بلینگیم نباشه ها میگن که یا بازیگر نمیتونه چیکنه پشتی یا بازیگر دسته نمیتونه با پایان بره و نیکی راستان دیل پشتی یا بازیگر دسته پایان میره آورده اینا مثلا بلینگیم که هم در قفا هم با پیش بوار که یک корпуси мемона тупаро гирифта намешавад набуд. Себалес ки ин сезон ганда зуд бозӣ дора ҳеч ка бори надошт ки Себалес дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунад. Себалес ҳам нест. Ина ду бозингар нест, аллакай Реал дар мушкили афтадагӣ. Реал дар мушкили афтадагӣ. Акай Муҳаммад чиба дар вақти хави барз заштада сахт буд ҳозир боша дига оқӣ нест. Наоборот ҳозир ҳам сахт гузашташ. Акадон со блогира сар карди ака. Намедонам соли 2016 буд. 17 буд. Дани маме игроки ки бозии Реала пеш мебарад и Беллингем набуд. Беллингем қатъи ки гуфтесам ку қатъи Себалес ду бозингар набуд, аллакай да проблема ғалтидан. Барои дига ҳечи гуфта наметонем бародаро. Ҳечи гуфта наметонем ки оянда чӣ гап мешавад. Байни намедонем ки ҷароҳат мебардора, ки ҷароҳат намебардора. Агар бозии ҳамин Мбаппе ҳамихе боша, бозии Винисиус ҳамихе боша, Реал долго намерава. Я бозида ҳо Брайм Диасу низ қатъи Родриго бозира пеш бурдем ки дар дуюм бозӣ ин коршон пеш намерава. Фаҳмидестем бародаро. Барои ҳамин Анчелотиро тактика дар кора, тактика дар бозӣ бигзорона. Нигоҳ накунад ки бозингарои истора бозиро ҳал мекунанд. Бе тактика безебай. Ҳамин гуфтестам ку ҳозир шумо мегӯед ки Анчелоти таота, на самом деле Анчелоти тактика намемонад. Просто я мотивация зур метавад барои бозингарош. Я мотивация ништяк метавад барои бозингарош. Мегӯяд ки о хай Брайм Диас ин рӯз рӯзи тайна матра дар ҳайати асосӣ мемонам, ту будро бозиро ҳал кар. Ранги Хоселуро бар зидди Бавария дровард, Хоселу ҳал кард ку. Ҳамин хеле мотивация да зур қатъи стороз зур кор мекунад ки тактика монда наметавонад. Ман шахсан ман бозие ки Реал бозӣ мекунад гуфти гапо ҳаловат намебарам. Барое ки бе тактика. Ё Винисиус пеш мебара бозира, ё ки намедонам бо маҳорати Мбаппе ки хебо ки дасту хушрӯ бозӣ кунад не. Ина ҳатто хито мухлисои Реал ма дар комментариҳо мехонам дар сайтҳои англисӣ дар сайтҳои испанӣ. Ягон мухлиси Реал розӣ нест ай бозии шавангие ки бар зидди Атлетико Мадрид зад. Махсусан ай бозии Винисиусу Мбаппе тамоман дидем сеюм голе ки охири минута бояд сеюм гола мезанад Винисиус тоқа буд. Паси хушрӯ дода натонист ки Винисиус ҳамуро гол бизанад. Дер пас дод. Ҳамон пасам бо хушрӯ дода натонист. Агар Барса Бенфикаро бизанам мо 5000 перевод мекунам та. Не ки мегӯяд ки бой мета Барса. Плитмада дар кор нест бародар. Агар Барса бизанам, Барса мезана намезана ира вақт нишон метавад. Ҳай, ина гуфтум ку гап чап. Ягон саволи нормали тем бародаро чақчақ кунем, ягон чи дар пеши рӯ наомадест. Барои ҳамин камтар ака ба фикри шумо Барселона требл мезана имсол. Шанс дора, шанси требли дора. Барои ки агар нигоҳ кунем кубоки Испанияра бо Атлетико Мадрид 4-4 кард, не ки бо Ванда Метрополитано бозӣ дора. Не ки хай медонем ки Барселона қатъи Атлетико Мадрид бозиш соз меравад нисбат ба бозии Реал Мадрид ба Атлетико Мадрид. Агар ана факта бигирем, ана бозии охиронашона дар назар бигирем. Лигаи Чемпионон сеткаи осон дар ғалтидагӣ ва дар Ла Лига аллакай пешсаф шудагӣ ки Атлетико Мадрид қафуша. Бозие ки дар Ла Лига байни Атлетико Мадрид ва Барселона мегзара, ҳамин бозии ҳалкунанда барои чемпион мешавад. Ва бозие ки бо Эл Класико мешавад байни Барселона ва Реал, ишам гуфти гапо чӣ мешавад? Ҳалкунанда бозие барои қаҳрамон мешавад. Дар бораи бозии Бавария Байер гап зад. Аллакай гап занам бародар. Ака Фермин гави Олмо кадомаш ба фикри шумо Глауни 16 да. Олмо ака дидам чӣ хел бозӣ мекунад, Олмо хубтара дар атакуиши бигузораша чимай Фермин. Барои ки Фермин як вақт соз бозӣ мекунад, як вақт носоз бозӣ мекунад. Агар гави боша, гавиро фикр мекунам ки медрора. Мумкин намедонам Френки де Йонг бозӣ кунад, Педри бозӣ кунад ва гави бозӣ кунад.
он мора мумкин дар чиз мона захира мона намедонам оли интизор мешем интизори ҳаят бозӣ баъди Манчестер Юнайтед ё сабабаш дар зуд ивазкунӣ мураббӣ боша не дар Манчестер Юнайтед дар гапи роҳбарият ки трансферое ки мекунад ки бар тренер лозим нест ва роҳбарияте ки бисёр зил меёра ба тренеров ба дигаров ва бозингариро мегирад ки намедонам кайфиян ҳамаи бозингариё ки Манчестер Юнайтед мегирад проблематичниян бовар кард ман намедонам чиё бозингаро ина дар Манчестер Юнайтед безир бозӣ мекунад ва аренда мерам масалан ина Антони дар Реал Бетис бозӣ кардест хуб ва Решфорд дар Астон Вилла соз бозӣ кардест ё дигар бозингарое ки дар дигар ҷоҳа нормали бозӣ дорад дар Манчестер Юнайтед хичона нишон дод наметавонад единственный бозингаре ки хичон нишон дод дар ҳамаи Манчестер Юнайтед баъди трансфераш и ба фикрам ҳамин Бруно Фернандеше дигарош тамоман на Санчо на Хойлунд ки Аталанта харидааша намедонам бо 70 чанд миллион на Зиркзе ки бо аз Болония харидааша ки оз бо арендаш метавон меравад ягон тай ҳамиё бозии хуб нишон Амаду Диало буд ки Вингер ҳамон бо дар ҳамон ҷо буд агар хича нишон дод ки ҳамон бо ҷароҳат бардошт ягона бозингаре ки ҳамин сезон Манчестер Юнайтед хеле холои зарури омад дигарош намешавад роҳбарият иҷа дар тренере дар корае ки полностью ҳама чира контрол кунад ҳама чира ҳам трансфера ҳам бозингаро хати чӣ хел муошират кунад ҳамаш хати бародаро ака меган Родри несте барои ҳами Сити сус бозӣ кардест ҳамин гап дар чӣ фикр доред ин гап дар ман 100% розиюм бародаро ин гап дар ман 100% розиюм яке аз сабабош ҳамин Родри яке аз сабабҳои дигараш аллакай бозингарое ки ба Сити қадар ғалабаву чемпионӣ меовардан пир шидан ва гуфти гапҳо ай ғалаба сер шудагиам масалан Волкер ба Милан рафт Дебрuyne бозии сатҳи аввалаш нишон медиҳад ки уже муҳаррики Манчестер Сити буд ки Зашиником сус шидан дига сер шидан дига Диаз Аке ёки Аканҷи ҳама ё уже сер кардаган барои полностью обновит кардан дар кураи аз 18 салгирагӣ то 15 не ки ҳозир ки обновит камакак обновит кардаге ода вақт лозиме ки бозишона биёбан бародаро вақт лозиме ва ба фикрам Эдерсон валакай дарвозабон уже кофтестем ба фикрам дарвозабоне ки дар Порту бозӣ мекунад Португалия Кошта ном дора Кошта ҳаваи харидания полностью обновлен мекунад ба соз мешавад агар ки соз нашид ба фикрам Гвардиола мерава ай даста агар имсол Фулхэм кубоки Англияро гиря ягон ёраҷо мебурая конечно е лига Европа мебурая аке Муҳаммад Ямола Реал харидане дар бораи ҳамин гап зан ин гап дурӯғай ака шумо топ командоя мегум иноҷи Боруссия хеле хай Бенфика хай аз ино якташ то финала мерад шанс дорад не хеле дасто ҳастай о чорна лошадка меган шо хичона хуб нишон метиҳанд неке не и дасто намебурӯям ягон вақте нашида ки хеле дасто бубурӯя барои ҳамин ҳичи гуфта наметонам дар бораи Челси чӣ фикр доред Челсира ба монанди Манчестер Юнайтед баъди рафтани Абрамович Тод Боули Челсира гирифт бар гуфтигаҳо дар замин зад барое ки роҳбарият намедонад ки кира бихарад 8 баротар мехарад кадом роҳбарият 8 баротар мехарад бозингарое ки намедонем як сезон ёки ним сезони ним мавсим хичона хуб нишон метиҳад аллакай ба ӯро мехарам бо нархи калон ёе ки но Кайседо ки дар Брайтон камтар хича нишон дод аллакай хариде ки дар Челси хича нишон дода натонистесте тамоман ана бо маҳорати Палмер хол ба даст овардестан аввале ки мавсим сарши Челси камтар хуб бозӣ кард ҳама мегуфтанд ки Мареска топ шогирди Гвардиола ва метавонад ки мубориза барои Премер Лигаи Англия не ки дар асл дидем ки намешавад ҳайдаст ҳич намеяд управлят карда наметавонад дастара ин қадар ҳаят гуфтигаҳо бозингарои нолозим ҷамъ шудагиянд бозингарое ки ба системае ки Мареска тухм мегиранд нест барои ҳамин
гуфтесам ки ҳамаи гап дар гапи роҳбарият ай. Гап дар гапи роҳбарият. Нигоҳ кунед Флорентино Перес дар роҳбарият чандин сол шудагӣ ана гуфти гапо Реал Мадрид чӣ хел бозӣ мекунад. Ё ки дар Ливерпул қабидагии роҳбарият баъде ки Клопа даъват кардан баъди ӯ аллаки ба пешравӣ рафтаисте спортивни директорш бозингарое ки ба Ливерпул мутобиқ ба тренер мутобиқ аймура гирифтаисте ва бо нархи камоне барое ки ва ё дар трансферишон бо гуфти гапо лимит доранд ки ҳамиқа зиёд мо бозингар намехоҳем ба монанди Челси нест ки 110-120 миллионда бозингар бихара. Ай хеле роҳбариятое ҳастае ки хуб управлят мекунанд барои командаошон пеш меравад. Илҳомҷо ки донад рӯй кард наистае ки ҳамин Неймар Барс бия хуба ё ин ки не. ҳамчун ман мухлиси Барса мегӯм ки Неймар дигар дар кор несте. Барои ки афсонаи Неймар уже дар гуфти гапо ҳикояи Неймар аллакай дар Барселона тамом шид. Лекин чӣ хеле ки гуфтестан хабаро баромадистае ки Барселона шарт гузоштагии Неймарда ки агар дар Сантос дар Лигаи Бразилия 15 гол бизана фикри бозгаштша мекунанд. Лекин мо боварӣ надорам ки ӯро барбигардонад ва гуфтане ки Неймарам розие ки маоша пас куна ва бозӣ куна барои чемпионати 2026 қиша теорӣ куна. Ира вақт нишон медиҳад. Шахсан ман фикр мекунам ки дар Флик дар кор нестае хеле бозингаре ки прессинг намекуна. Прессинг ки накуна Флик да оқа дар кор нестае бозингар. Акай Муҳаммад системаи Флик дар Ла-Масия ҳам ҳаст ё ҳозиам тики-такаи Кройф ёду дистиян. Не, системаи Флик дар Ла-Масия вай чӣ хеле ки ҳаст ай даври Кройф буд Ла-Масия ҳамон вақт хеле мия пас тики-така бозӣ кардан Флик боша чӣ хеле ки мебинем бозиҳои Барселона ҳамон вақт бо идораи тӯпам мераване ки Флик прессинга бисёр кардагие, прессингуиши команда шудагие ва бозингароро боварӣ додагие ва чӣ хеле ки медонем тренерҳои олмонӣ метавонанд дар қатъи бозингаро гап зананд нишон яхчунанд. Агар ягон командаи чемпионшип Кубоки Англия гирая ягон евроҷом мебурая конечно Лигаи Европада боз мекунад. Ака ба гуфти худат Реал ҳамин сол Лигаи чемпионаро мегира. Реал ҳамавақт фаворит ай. Ҳамин хаша мегӯм ки Реал ҳамавақт фаворит ай дар Лигаи чемпионаро. Реал тамоман хат задан дар кор нест. Нигоҳ накарда ба он ки Реал чӣ хеле бозӣ мекунад, чӣ хеле кадом бозингароша ай даст наметия, Реал ҳамавақт фаворит ай. Ҳамин хаша гуфтад метавонам бародар. Дар бораи бозии Левандовски чӣ гуфтани яҳё? Бозии Левандовски нигоҳ накарда ба ӯ ки гол мезана, бисёр гол мезана. Ин сезони аллакай бисёр голише барои ки дар Барселона қадар гол назада буд. Нигоҳ накарда ба ӯ уже Барселона дар форварди нав дар кора. Ба монанди Алварес ки дар Атлетико Мадрид ҳам прессингуише, ҳаматарафа бозӣ мекунад, ҳам дриблинг дорад. Левандовски аллаки пир шидистае. Фикр мекунам ки ҳамин солаша бозӣ кунад, фурӯшанша ё худаш бирава пуркортини тарафҳои Америка ё ки Арабистон. Ваҷои Флик мегӯяд ака кадом трансфер мекарди як топ игроке ки дар леви фланг мераса нигоҳ накарда ба ӯе ки Рафина бозӣ мекунад навоҷане ки Рафина дар корае ки бозингаре ки иваз шавад. Кадом бозингаро мехарӣ? Ягон вингериам нест ки дар сарам бия бовар мекунӣ. Вингери мехостаги барои ки Лиав намешавад, барои ки Лиав як бор соз боз мекунад, 10 бор дига 10 бозии дига безе боз мекунад. Намедонам бовар ки ҳози дани момент кадом бозингар соз бозӣ мекунад. Состави Барселона ҳозир худаш нормале. Барои ҳеҷ кадar фикр наомадест. Фикри ман гуфтам ки дар бораи бозии Ливерпул ва ПСЖ бародар ҳамяе ки ПСЖ ма дар ин бозӣ чӣ хеле дар майдон бозӣ мекунад фаворит меҳисобад. Дар бораи Раул Асенсио чӣ гуфтани? Раул Асенсио бовар кунед чӣ хеле ки гуфтем ки дар Барселона зашиннико буромадан масалан Кубарси ва Балде ва дигар ҳамин қаша гуфтани бародар ки Раул Асенсио бриллианти зашинникои Реал Мадрид ай Кастилия буромадагия. Ҳамди и Раул Асенсио агар ягон
трансфери бемаънӣ накуна ки Флорентино Перес ягон зашине ки хуба нахара ки бо ира дар замин амуна, Раул Асенсио беҳтарин бозингар мешавад. Чандин солҳо хизмати Реал Мадрида мекунад. Беҳад бозингари жесткий скоростной ки барои централи зашини беҳтарин чӣ буд характер дорад ки ҳамин чиз фақат дар фалсафаи Реал Мадрид туғри мегирад. Бозингари характердор Раул Асенсио бор ки бозиш мақбул аст. Хеле зашине ки хеле хати чиста Рамос, чиста то мегуфтам копияи Рамос аст. Йоши Рамос барои ҳамин дуру дароз меравад. Бриллианти хуб гирифт ай Кастилия. Эфир мекунем бозии Барселона. Эфир дар канали Барсатиҷи мегзарад бародаро. Дар канали MG футбол дар Телеграм боша бозии ки мегзарад. ПСЖ бо Ливерпул. Меган Месси бармегардад Барселона. Чӣ фикр дорад ки дар кораи Барселона? Бародар, ҳамин гапое ки ту гуфтеси ма дар ин бора дар канали Барсатиҷи дар YouTube канал шахсан дар бораи Неймару ҳамин Месси фикрҳомо дар онҷо намедонам видео 11 минута 12 минута дар ин бора гап задагием. Будро онҷо ҳамаи фикрҳомо дар онҷо гуфтагием дар бораи Месси, дар бораи бозгашти Неймар. Дар кор ёки дар кор нестай. Абача соати чандай бозии Барса? Соати 23:00 ба вақти Россия. Тоҷикистон боша соати 1:00. Ака дар бораи Араухо чӣ гуфтанӣ? Араухо ҳамин қадар гуфтанӣ Араухо ки бозингари ҳайати асосӣ шида наметавонам, барои ки ҳамин қасо гуфтам пастира ёдаш метавам, пастира ҳолиам ёд нагирифта. Дар системаи Флик ва дар системаи дилхо тренере ки дар Барселона меояд тактикаи фарқ надорад чӣ хеле тактика мемона. Бозингари дар кори заштаи дар кори дар Барселона ки пас дода бутавонад ба монанди Кубарси ё дигар. Араухо гуфтесам ки булдоқ ай барои гирифтану барои задану барои шапидан зур ай, не ки барои хеле бо ки тактически не. Мумкин фурӯшам Араухоро. Фикри ман ҳамин ай. Агар ай Байер ҳимоятгарша бигиранд, номошиярӣ дар гирди забон то хубеса Байер, капитан командаи Байер. Джонатан Та агар бигирам фикр мекунам ки мефурӯшам. Ҳам Кристенсенро мефурӯшам, ҳам ира. Ака ба фикри шумо беҳтарин позашини Надани Момин ки ай? Фикр мекунам беҳтарин позашини агар кира бигирем, Беллингем бигирем, Беллингем атакуиши позашини ҳисоб мехӯрад. Барои ки гап дар бораи позашини рафтеста, беҳтарин позашини чӣ хеле ки мо дар чиз гуфтем ки Фофото, Фарзияи Фофото дар Телеграм рӯй кардам ки Педриро гуфт. На самом деле агар намедонам мухлиси кадом дастае боше набоше, агар як бор бозии Барселонаро тамошо киди дар мобайни майдон Педри чӣ хеле бозиро пеш мебарад ва чӣ хеле бозӣ мекунад, просто ҳаловат мебарӣ. Чӣ хеле ки Беллингем дар Реал Мадрид бозӣ мекунад, ҳаловат мебарӣ. Педри ҳам ҳастаи бозингерои ки бозиро тамошо мекунӣ, ҳаловат мебарӣ. Ҳамин намедонам кадом тренер гуфта буд, кадом чизро гуфта буд, типа мегуфта ки агар бозии Барселонаро тамошо кунӣ, дар бозии Барселона Бускетса намебинӣ. Ҳамдеси гапша нигоҳ кун. Агар бозии Барселонаро нигоҳ кунӣ, дар бозии Барселона Бускетса намебинӣ. Не ки агар дар ҳамон бозӣ чиста Бускетса назар кунӣ, вес бозии Барселонаро мебинӣ. маънош ҳамин аст ки ин хеле бозингаро тамоми чиз бозиро пеш мебаранд. ҳамдеси маънош ҳамин аст. Барои ҳамин бозии муҳаррики Барселона айни ҳол Педри. Агар Педри бозӣ накунад, аҳволи Барселона безе мешавад. бовар кунед. Ака ба фикри хеле Дани Момин Слот ҳама тренерҳо зурай? Не, конечно. Просто Слот ҳозир омадай, ҳозир дим мавсимша мебинем чӣ хеле бозӣ мекунад вақте ки Салаҳ меравад ё дигар бозингаро. Просто ҳастае ки тренери меояд сразу чиз метиҳад, результат метиҳад, натиҷа метиҳад. Слот ранги ҳамоай. Ака Дани Момин ба фикри шумо Реал сахта ё Барселона? ин рахтон медонем охи ки сахта ки нест. Байни ҳамдигар бозӣ кардагиан ҳамин рахтшон медонем ки сахта ки нест. ҳамин саволои бемаънӣ натем бародаро. дар бораи Арда Гулер уже гуфтем ки Арда Гулер ба фикрам тобистон аренда меравад, барои ки дар хича ёфта натонист. Ва фикр мекунам ки Реал Мадрид ба фикри ягон вингери дигар мехарад. Як вингери соз мехарад ки иштоби ивазшавандаи Родриго боша.
Кимих меган Барселона мера росте брат. Не, амирус хабар бумад ки алаке Кимих гуфти гапо бо ПСЖ шартномаи зеҳнӣ бастагӣ типа договорня анхел бастагиан шартнома. Амирус ами хабар бумад. Мумкин дабораи фaqat видео бura. Ака ами Родри қариб омаде уровни Бускетс да лучши форма шад. Конечно, Родри ам беҳтарин бозингарай. Ба монанди ам Бускетс бозиро идора мекунад, лекин бо Родри камтар чихеле физически сильнее, фаҳмиди? Бас скорост дорад чимай Бускетс. Бускетс оромона бозиро пеш мебурд. Хай бародаро, биё хайр хиш кунем ки бовар ки чета гишта мондам, кам хӯрдам. Барои ҳамин медурем бозиёро тамошо мекунем. Боқӣ дар панои Аллоҳ бародаро. Дар телеграм канал обуна шавед, кадом несте дар телеграм канал биёва, дар дилхор видеои ма ҳастай. Дар ҳамин видео ҳам ҳастай. Панотон ба Худо.